Ана, дӯстони азиз, чӣ тавре ки мо ба шумо гуфтем ва ваъда кардем, ки Муродҷон, бародари азизи мо, аз давлати Урус бо анами фураҳо борҳоро меоранд, ана омада расиданд. Ина худатон шоҳид бишаведу бибинеду ҳаловат бубаред. Ана биё, ина тамоми дару тирезаҳои пластикӣ, ина холодильникҳое ки российский. Биё, биё, омада мигӣ. Э, мардум, рӯй кунед, ҳозир шарту шароитон ҳаст. Инами дару тирезаҳои российский, российский шароит кунед, даф кунед хитоиро. Ана фақат российский. Инҷо тамоми намуд холодильникҳо, ина, бародаро, ина ҳамаш российский, ҳама омода расиданд. Ина марҳамат, дар инам рақамҳое ки ҳаст, занг бизанед. Шумо метавонед ки роӣ кунед, албатта бе подводи. Хай, албатта дар раҳ мушкилиҳо ҳаст, камтарак задечка мешавад. И границаҳоро худтон мефаҳмед, касе ки рафта мефаҳма, касе ки нарафта намефаҳма. Барои ҳам азоб ҳаст, заҳмат аст. Дар ана граница диванои двухспальный, ина ай Россия биёед, дига баъзур мезани хова ён бош. Ҳозир вақт ҳаст, роӣ кунеду оянда роҳат ша бибинед. Биё, биё, омада мигӣ. Ина, бародаромон, ина шлангу, ана холодильнику, стиральный машинау, тамоми чиро роӣ кард. Яъне хитон ба чашми хитон бибинед, бародаро, ягон ҷо чашмандӣ нест. Ина мисли инами, ина, ина худ, ина, ина мисра будор, ина, ина, ина мисра будор. Ҳамаш ина боро омадан, ана аллакай расидиян, якта якта соҳибош омада гирифта бурдаистай. Ина бозам ба шумо ма ба дили пур мегӯм, ки анами рақамода занг бизанед, Муродҷонда занг бизанед. Муродҷон дар хизмати шумост. Дар рӯзҳои наздик бо ина бо Москва меравам, бо меоянд. Ҳамин ҳар, чӣ мегӯянд, ҳар моҳа дар ҳамин раҳанд. Хеле камтараги, чӣ тавре ки гуфтем, задечка мешавад, ош ҳеҷ гап нест. Самый главный, борои мо омада расидиянд. Ина, бародаро, бовар кунед, ҳаловат мебарӣ. Чизои замонавӣ, ина дара тирезаҳои пластика, ина, ина, ина худатон бинед. Ина, чӣ мегӯянд, ина холодильник, холодильникҳои замонавӣ, ҳамаш российский. Самый главный, ина баллонои мошин, тамоми намуд бороро дар инҷа роӣ кардагам. Бародарои азиз, бозам ман шуморо тавсия метавам, дар ин рақамҳое ки ҳаст занг бизанед, борҳоятонро оварда хона ба хона тақсим мекунанд. Дар инҷа бо мошинҳо ҳастанд, ки борҳои шуморо бурда дар даҳани дари шумо мефароранд. Танҳо аз шумо занг задан, хизматрасонӣ аз мо. Бо ширкати Муродҷон бошед.